салом алейкум мухлисони ММА ба канали Шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. имрӯз ҳамагон муҳорибае ки дер боз мехостанд тамошо кунанд интизори оғозаш ҳастанд. ин ҳам бошад муҳорибаи Фаридун Одилов аст ки имрӯз бо варзишгари эронӣ Амин Нурӣ бо рекорди 6-3 муҳориба хоҳад кард. муҳориба дар вазни нимсабукии турнири SCA 151 имрӯз соати 19:15 ба вақти Москва ва 21:15 ба вақти душанбе оғоз мешавад ва ин муҳориба дар шаҳри Казан барпо хоҳад шуд ки мутаассифона дӯстон прямои эфир пулакӣ мешавад ки метавонед дар сайти ppv.sca-mma.com тамошо кунед. ба ҳар ҳол мо кӯшиш мекунем ки прямои эфири бесплат наёфта дар телеграм каналамон гузорем. силкаш дар комментария ҳаст. дароен подписатсия кунед ва мо ба варзишгари тоҷик Фаридун Одилов муваффақиятро таманно мекунем. барои дастгирии варзишгари тоҷик дар комментария Фаридун ба пеш нависед. ин бо дӯстон хабарҳо аз ҷаҳони ММА ҷамъ овардаи мо. хайр то видеоҳои баъдӣ. ин либосое ки мебинед истеҳсоли Кавказ буда ба сифаташон 100% гарантия дода мешавад ва тамоми шаҳрҳои Россия доставкаи бесплатно дорад. барои заказ кардан дар WhatsApp дар рӯи экран буда нависед.